чикор кардӣ фери? косаи табақашум авқот тайёр мекунам амаҷон. гӯш кун. ин хона қонун қоидаи худша дорад. ӯ рӯз дидам янгам косаву табақ шуштиса. изо намекашӣ? бахшиш амаҷон, нафаҳмидам, худо мешудам кане. такрор нашавад ин корот. то келин шудани тия ҳамаи корҳои хонаро янгам мекард. раису пас набинам ки янгам ҳатто даст шада ови хунук занад. ҳамаи корҳои хона дар гардани ту.